Рӯз бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Чӣ хеле ки мебинед, ман ирӯз бозор рафтам, бозори Корвон. Намехел ман бозори Корвона хушро намедонам дӯстои азиз. Инам иҷа омадам. Иҷа дарвозаи ҳаштумаш буда, ами ҷои обтови гуфтан, амиҷа дарвозаи ҳаштумашай гуфтан. Анами хеле подписчико гуфта буданд ки чика ҳами посудоора, қандгиракора, мевагиракора ҳамара видео кӯй. Нами хел видео кардам, чӣ хеле ки ҳамаи нархҳо ё навистагиан бо ҳастаи бенархҳош. Ина иҷа тиллорангаш, нуқрагинаш нами хеле ай 230 сар мешида, ай 260, 250, 200, ина ё 200, анаи ина ё ам 200, ана иш боша наиш боша 450 мега барои ами гулдухтагиёшу, барои нигиношу 450. Наву лавангишам бошад 430, 450, 420 будай. Инами хел дӯстои азиз, ҳам хели нархҳошон инами нарх. Инаишам 250. Ина ё донагиракан ба фикрам. Мавқа хеле да завқам надорам, наму обичниякора нағз мебинам. Наи ҳам қавазбине ки бо як бардоштам бардошта намешад. Инами хеле ина ёмада маққула ина майдако инами. Анамира ҳама комплекша бигири хеле нағз мебинам. Ина ларичакои майдаш 8 суми, навуш 12 сум. Наву калонтараш 25 сум. Инами хеле нархошон. Ина ё бошад 200 суми, ина иҷа 200 буда, уҷа 250, ям хеле ош якҷо, иҷа 200. Ҳар кадомаш ҳар нарх ай 200 сар мешидай. Нами хеле тамошои хуб ба шумо хоҳонам. Раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. Аз ҳаматон миннатдорам. Инаи намудошам хеле хубай. Ин намудои пешини таракшай бугем, пешинаошай. Ана оғози навбуромадагиёш. Инаём наван, қакӯҳнаам нестан. Ҳама комплект, ҳама чӣ ҳаст. Будроя уҷа агар пул боше, занак мардам будроя, чанд сум мебоша, тамом кардам меброя. Наи лалиёи шишагӣ, наи ошкашӣ боша 25 суми. Нами хел ҳама намудаш ҳастай, ҳама чигирак. Наву лотко 250. Инаи хел бо инаи обичниякош будай 5 суми, 6 суми доношон. Наву комплекои болои калон анамо бошад 120 суми. Наи 300 сум. Иқа калонтаракай. Намош 200, 250. Инаи ба ма махқул шид бо. Ям 250. Ай ҳар ҷо чанд ҷо буда, ҳар ҷо видео кардам, нами хеле як ҷо накардам, ай ҳар ҷо кардам, ҳамаш қариб як нарх, фақат амо якум гирифтагим камтарак арзон будай. Ина иҷа боша барои чӣ будай? Барои варенигирак, донагиракҳои наи майдако, барои бодомгирако будай. Иҷаам хай арзон будай, обтови нархаш инаи 6 донаш 24 сум, инаи ба ма махқул шид. Инаи якош 12 сум, 18 сум, инаи худаш тоқ 18 сум, налали калонтарак. Ва дар иҷа як подписчики дига гуфта буд ки духовкаора қати микроволновкаи Samsung, анами микроволновкаи Samsung 1000 сум будай. Дига хел микроволновка ай 700 сум сар мешидай.
800 900 ва анаи Samsung 1000 ӯ 700-иш майдатар. Бо инаи касрулора дидум, бо завқм кард, бо видео кардам. Инаи боша комплект, инаи 6та дора бо катичошай, кати кришкош 900 сум мега. Намира ду свет доштай, кабуту сурх, ҳамаш кришка доштиям. баъди ҷая намуду инаи хеле сиёҳ боша, инаи хеле шакар намак гирак, инаи сиёҳуш боша калонтарак бо бисёртарак доштай, бо қатиша сковородка мемонем гуфт 1200. дӯстои азиз, хеле арзон нисбат ба чида интернет магазин бигем, ҳам сифаташ хушрӯ буд. махуш инаи микроволновка майдатаракаш 700, инаи 900, навай ҳама майдаш 700, иснаш 800 900, анаву Samsung 1000 сум 1200. инаи пилто боша, пилтои мада маҳқул шуд хеле. инаи майдакош 350 ё аму чишишагиан, калонаш дутагаш 550. инаи набори қошуқҳо бошад 250 сум, қошуқ вилка, қошуқчаи майда 150 сума сар мешидай, майдатаракош то 250 сумара. иҷа боша инаи пилта, духовка, микроволновка ай 450 сар меша духовка. бо инаи тифало. баъд иҷа омадум рӯймоло буд. рӯймоло хеле арзон, инаи 25 сум, бо инаи калонтаракаш 45 сомон. нумолои хеле мулоими хушрӯ пахтагӣ, инамиём 45 сомон. ё ҳамаш ҳаму як ҷоан, ҳаму бар ба баракам бигем, ай дар рӯзаи 8. инаи нумоло. баъд аму дар аввалаш анами паладноё буд, дар ами даромадгоҳи аввалаш хеле паладнои мулоими нигинадори хушрӯ. инаё 100 сумӣ, инаимиё 100 сумӣ, ҳам расветкош будай, мулои мак хушрӯ нигинадор. ва инаиёш боша, инаё 160 сомон, ё беҳад бо хушрӯ материалаш. анами хел нархи наво. инаиёш боша 80 сумӣ, 3 метрош, ё ҳамаш 3 метриян, бурида мондагиан, рулон неста. инаё инаи тараф 100 сум, у тараф 80 сомон. ва дар иҷа якта пилагӣ доштай, пилагӣ дорем гуфт 2 намуд, 3 намуд, инаё 140 гуфт, инаи пилагӣ 120, нами 120. инами хеле дӯстони азиз, хеле паланои хушрӯ маҳқул шуд. бо дар иҷа хоҳиш карда буданд ки чира нишон битиҳед ози гирифтагием. хай бо иҷа омадам, курпачаҳоро дидам, гуфтам моли курпачаро мумкин завқ кунанд. инаи курпачаҳои симдорш, инаи бесимаш 550, инаи симдорош 650, инаи комплектша медодай 3 метр будай, ҳама чиш дар дарунаш, духта тайёр 530 метр гуфт. панҷум магазин, инами магазини курпачафурӯшо, ҳама намудуш будай. хай мо қана мешиносем курпачавориро бигем. ами қапидам, хай хушрӯ буданам ранги курпача. инаи хеле барои курпача ош барои якандозай ба фикрам. инаё курпачавория якандоза худаш маълума, ина урадак доранд курпачаҳо, худшон бо маълуманд. и вақто ҳамаш бо бачиша. инаё курпача барои арӯсо. инаи боша астарои ҳаму курпачаҳо, хеле астаракҳои хушрӯ. инами ҳама астараки хушрӯш амиай.
ва дар инҷа будам барявай бо либосои аросӣ будай. гуфтам хай биё либосои аросиро меям видео кунем. хеле материалои хушрӯ, чашта мебара ба пешаш бигзар. ним хеле хай нархошон ай 450 сар меша аросиё. нами комбалхо маҳқул шид, нами 450 сомон 3 метраш 450 сомон. нами материало ва давомаш наё бошад ё қимат бо киртои ҷинсӣ инаё 150, наёш най болошам 120, инаи кирто ҳамаш 120 паланӯян ё ҳамаш. мара ки ҷинс биги гуфтам бо ман паланӯёро нагирифтам, ҷинсоро гирифтам. манами ҷинсо ҳамаш 250 гуфт. 250 хай бо савдо кунӣ арзон мекунам. ма ки харанда набудам, савдо накардам, просто пурсидам тамом. 250 сум мегуфтак. нами хеле ҳама намудуш ҳастай. анум бологи аи тараф мада маҳқул шид. бенигим бе чӣ фасонак, фасонаш хушрӯ духтагӣ. инаиёам хеле фасонашон хушрӯ будай, материалшам хушрӯай. дӯстони азиз, касе ки хайна корона нағз медона, инамиҷа як чойхонаи субҳи корвон буда. духта дар субҳи корвон буд ва пасудо бошад дар анамиҷа, дар инами ҷои чӣ. дар амиҷа видеоро ба поён мерасонем. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад.